هنرپیشه صاحب ذوق و با مهارت، دلشده هنر بازیگری مریم عیسویeva. дуруст аст ки давоми солҳои зиёд театри касбии тоҷик чандин наслҳои эҷодкорро тарбия намуда ба мақому мартабаи баланди эҷодӣ расондааст. ҳар яки ин ҳунармандон ҳамсон ба муҳаммадҷон қосимов, софия тӯйбоева, маҳмудҷон воидов, марьяму сайрам исоеваҳо мактаби вижаи худро доштанду доранд ва дар ин росто шогирдони зиёдеро ба камол расонидаанд. насли муосири театри касбии тоҷик аз мактаби бузурги ин саромадони ҳунару эҷод сабақ гирифта то ҷое барои рушди театр саҳми худро гузоштанду мегузоранд. яке аз чеҳраҳои шинохтаи театру оинаи синамои тоҷик марьям исоева мебошад. ба қавли ин модари театр аст ки беш аз 65 соли ҳаёти худро сарфи инҷода кардаву дар роҳи тарбияи дурусти насли наврасу ҷавон ва ихлосмандони саҳнаи театр бахшидааст. марьям исоева аз ҳунармандони ҳирфавии соҳаи кинову театр аст ки мактаби бузурги нақшофариро аз поягузорони театри тоҷик омӯхтаасту имрӯз ҳамчун нобиға саҳнаҳои бузурги театрро бо ҳунару истеъдоди худододиаш нурафшонӣ мекунад. саҳми марьям исоева артисти халқии ҷумҳурии тоҷикистон дар рафту дар тараққиёту дар пешрафти санъати ҳам театру ҳам кинои тоҷик хеле назаррас аст, босазо аст, чунки аз рӯзҳои аввали ба театр омадану дар экрани кино нақш бозӣ карданашон ин зан нақшҳое офаридааст ки дар ҳамон давру замон боиси ифтихору боиси масалан намунану ибрати дигарон шудааст. нақшҳое офариданд ки масалан мавҷуда нақши мавҷуда ки аз иродаи зан ин қадар занҳоро барои меҳнати ҳалол кардану барои масалан содиқ будан ба ватану ба халқу миллат масалан раҳнамоӣ кардааст. ба хотири эҷодиёти ҳунарпешаи халқии тоҷикистон марьям исоева аҳли театри давлатии академияи драмавии ба номи абулқосим лоутӣ барномаи театр кунонидашударо бо иштирок ва ҳунарнамоии ин устоди саҳна ташкил ва роҳандозӣ намуданд. намоишнома моҳияти тарбиявӣ дошту қобили қабули бинанда гардид. ба таъкиди ҳолдунҳо зиндагиномаи марьям исоева барои насли имрӯза ва пайравонаш намунаи ибрат буда мавриди омӯзиш қарор дода шудааст. яъне нақши ин нобиғаи театру синамои тоҷик барои рушди ин соҳа ба он ҳадде аст ки барои насли имрӯза дарси зиндагист. дар ҳамин хел сарзамин бо номи тоҷикон ба дунё омадам.